Аляска ва ҳалли тақдири он. бояд бидонем ки Аляска то асри 19 дар ихтиёри Русияи подшоҳӣ буд. гарчанде ки он аз маркази Русия Санкт-Петербург хеле дур ва сард буд, аммо аз лиҳози бойгариҳои табиӣ хеле бою бойтар буд. соли 1867 хабар мешавад ки Русияи подшоҳӣ Аляскаи бой ва паҳноваро ба як кишвари ҷадид ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико фурӯхтааст. ин сарзамини бой ва паҳноваро танҳо ба маблағи $7,200,000 мефурӯшад. Аляска аз об, моҳӣ, ҷангал, тилло, нафт ва газ хеле бой аст. русҳо ки аз асри 16 ба кишваркушоӣ даст зада буданд, соли 1741 вориди Аляска мегарданд. аз ин баъд соҳиби Аляска русҳо мешаванд. онҳо ки соли 1581 Сибирро ишғол карда буданд, пас он навбати Аляска шуд. ин сарзамини бузург 1,723,000 километр аст ва он дар давраи ҳукмронии Александри ду фурӯхта шудааст, чӣ тавре ки гуфтем дар соли 1867. дар ҳамин давра англисҳо ки ҷануби Осиёро мехостанд зери тасарруфи худ дароранд, русҳо намехостанд ақиб бимонанд. мушовирони Александри ду гуфтанд: ин як сарзамини дурафтода аст, барои мо лозим ҳам нест. бифурӯш ва бо маблағи он нуфузи худро зиёд кунем. дар охирҳои асри 19 русия мехост бо Англия ва Фаронса рақобат кунад, аммо онҳо як қадам пештар буданд. иқтисоди Русия қафомонда буд нисбати кишварҳои номбурда. як чизро бояд матраҳ кунем. пеш аз вуруди русҳо ва амрикоиҳо ба Аляска дар ин ҷо одамо зиндагӣ намекарданд, мекарданд мардумони бумӣ. то соли 1945 ҳаққи мардумони Аляска ба ҳаққи дигар мардумоне ки дар дигар иёлатҳои Муттаҳидаи Амрико зиндагӣ мекарданд баробар набуд. аз ин сол, яъне аз соли 1945 онҳо баробарҳуқуқ мешаванд.